шоу барномаи Бози бо Бинанда барои шумо. донишҳои боло аз китобҳо дарёфта намешаванд. инсон онҳоро аз хазинаи ақл, хирад ва виҷдони худ ба даст меорад. шумо шоу барномаи интеллектуалии Бози бо Бинандаро аз телевизиони синамо тамошо карда истодаед. дар рӯбарӯи шумо ман ҳастам Русиами Гоибзод. бо садҳову ҳазорҳо орзуҳову ниятҳои нек ба шумо салом мегӯем. ҳар як бинандаe ки тоза бо мо пайваста асту дар рӯбарӯи оинаи нигӯн нишаста моро тамошо дорад, шуморо хушомадед мегӯем ба бозиҳои зеҳнии шоу барномаи интеллектуалии Бози бо Бинанда. чун ҳар вақта бахши мо оғоз мешавад аз 5 суол аз 5 соҳа. яъне дар ин бахш мо 5 суолро бо 4 вариант аз 5 соҳа манзуратон менамоем. шумо бошад бо аҳли оилаатон, намедонам бо наздикону пайвандонатон нишаста хуб варианти дурустро интихоб менамоед. албатта мақсади барномаам ҳамин аст. хуб мо дар ҷараёни барнома инчунин аз роҳгузарон низ пурсон мешавем, зеро онҳо ҳам бинандаҳои мо ҳаст. оғоз мекунем. шоу барномаи Бози бо Бинанда барои шумо. амрикоиҳо рӯзи 3 феврал кадом идро ҷашн мегиранд? варианти А рӯзи истиқлолият, варианти Б рӯзи конститутсия, варианти В рӯзи парчам, варианти Г рӯзи пули миллӣ. амрикоиҳо рӯзи 3 феврал кадом идро ҷашн мегиранд? варианти А рӯзи истиқлолият, варианти Б рӯзи конститутсия, варианти В рӯзи парчам ва варианти Г бошад рӯзи пули миллӣ. ба андешаи шумо рӯзи пули миллӣ бошад? рӯзи пули миллӣ ин андешаи шумост. ба андешаи шумо кадоме аз ин вариантҳо дурусттар аст? рӯзи пули миллӣ. рӯзи пули миллӣ яъне варианти Г шумо интихоб намудед. рӯзи конститутсия. рӯзи конститутсия яъне варианти В. вақти ман рӯзи истиқлолият. шояд рӯзи парчамш бошад. яъне варианти В рӯзи парчам. ки иди истиқлолият бошад. мумкин. ин пешниҳоди шумост. аниқ ва ё тахмин? тахмин. варианти В пули варианти Г пули миллион. андешаи шумо? намедонам, мушкил нест. бошад. рӯзи истиқлолият. моҳи феврал синадем. бошад. рӯзи истиқлолият бошад. истиқлолият пули миллӣ. акнун таваҷҷӯҳ кунед ба ҷавоби дуруст. дар тақвими солшуморӣ рӯзи 3 феврал ҷой надорад. чарлз чаплин аз синни чандсолагӣ ба офаридани нақш дар синамо шурӯъ кард? варианти А 4-солагӣ, варианти Б 6-солагӣ, варианти В 10-солагӣ, варианти Г 16-солагӣ. шашсолагӣ аз шуд. аз 10 солагӣ. ин пешниҳоди шумост. аз синни 6 солагӣ. ин пешниҳоди шумост. аз синни 10 солагӣ. фикри ман аз синни 16 солагӣ бошад. синни 10 солагӣ. аз синни 10 солагӣ. дар синни 10 солагӣ. аз синни 10 солагӣ. 16 солагӣ. дар синни 10 солагӣ. аз синни 10 солагӣ. 6 солагӣ. ин пешниҳоди шумост. варианти сеюм аз синни 10 солагӣ ин пешниҳоди шумост. чарлз чаплин аз 16 солагӣ ба нақшофарӣ шурӯъ кардааст. футбол кай ва дар куҷо пайдо шудааст? варианти А соли 1888 дар Мексика, варианти Б соли 1885 дар Олмон, варианти В соли 1863 дар Амрико, варианти Г соли 1840 дар Англия.
سال 1840 در آمریکا. گفتم در آلمان. در مکزیک باشد وریانت. انگلیا. فکر من در مکزیک باشه. پیشنهاد شما؟ سال 1840. در انگلیا. پیشنهاد شما؟ در آمریکا. سال 1840 در آمریکا. خب. سال 1840 در آمریکا. سال 1840 در انگلیا. سال 1840 در آمریکا. سال 1840 در انگلیا. سال 1840 در انگلیا. آمریکا. سال 1863 این پیشنهاد شماست. خب. فکر من آمریکا. جوابی درست وریانتی گ می باشد. فوتبال سال 1840 در انگلیا پیدا شده است. کانال سوئز باری نخست از جانب کی ساخته شده است؟ وریانت ا اردشیر بابکان، وریانت ب ناپلیون بناپارت، وریانت و داروی یک، وریانت گ اسکندری مقدونی. ناپلیون باشه. وریانت ب اندشیر بودم. اردشیر بابکان وریانت ا ناپلیون پیشنهاد شما؟ اردشیر پیشنهاد شما؟ اردشیر پیشنهاد شما؟ اسکندری مقدونی. پیشنهاد شما؟ پیشنهاد شما؟ پیشنهاد شما؟ داروی یک. جوابی درست وریانت و می باشد. کانال سوئز را دارای یک ساخته است. سگ جوره شکارچی از فیلم جوره شکارچی از مینرخر چی نام دارد؟ وریانت ا پولوان، وریانت ب چور چشم، وریانت و کاشکا، وریانت گ تکه. وریانتی که چهارچشمه نمیدونم. وریانت ب این پیشنهاد شماست. پیشنهاد شما چی؟ خب دست جمعونه پیشنهاد شما چی؟ آلمان. این پیشنهاد شماست. خب وریانت تکه. تکه. جوابی درست وریانت گ می باشد. سگ جوره شکارچی تکه نام داشت. шоу барномаи бозӣ бо бинанда барои шумо. хиратманде гуфтааст ки барои роҳбари дониш шудан асири меҳнат бояд шуд. дар воқеъ ин чиз дуруст аст. дар дил хоҳ кору бор моро мебояд меҳнат кунем, зеро меҳнат ин шараф аст. хоб миёни мардуми мо як мақоли хеле зебоям ҳаст ки бемеҳнат роҳат ба даст намеояд. خب بیننده عزیز عین حال ما بخش تغییرات در رسم رو منظوری شما می نماییم. خب در این بخش ما یک چند رسم ها رو نمایش می دهیم برای شما و البته که شما متوجه شوید که میانی آنها چگونه تغییرات ها است. اگر آماده باشید پس می رویم.
бори дигар ёдовар мешавем ки шумо барномаи ҳаяҷонангези бозӣ бо бинандаро тамошо карда истодаед. хоб баъди чанд лаҳза бахши бозиҳои зеҳнӣ дар экранҳои шумо ҷилва хоҳад кард ва бояд гуфт ки дар ин бахш хоб ҳар як бинанда новобаста аз сину сол хоб қобилияти зеҳнии худро дар ин бахш мефаҳмад, яъне қобилияти зеҳнии худро дарк менамояд. агар донистан хоҳед ки то кадом андоза шуурнокӣ ва зеҳни шумо фаъол аст, пас ин бахш барои шумост. ин бахш барои он нафаронест ки аз илми кимиё огаҳанд. ба ҷадвали даврии кимиёвии Менделев бо диққат назар кунед ва бигӯед ки кадоме аз ин элементҳо дар ин ҷадвал ғалат аст. Now for a break. агар шумо пайдо накарда бошед, пас бубинед. магар дар ҷадвали элементҳои кимиёвӣ элементҳои Си, На, Мо ҷой дорад? албатта ки не. синемо ин телевизиони дӯстдоштанӣ аст, на элементи кимиёвӣ. миёни ин рамзҳо якеаш фарқкунанда аст. лутфан бигӯед ки фарқкунанда кадом аст? агар пайдо накарда бошед, пас мо мушкилатонро осон мекунем. Now for a break. мо гумон мекунем ки ҳар як бинанда филми матритсаро тамошо кардаасту бо ин қаҳрамон албатта ки шинос аст. мо хоҳиш менамоем ки аз миёни онҳо яке аз ҳунармандони ин филм, яъне Саяро пайдо кунед. агар пайдо накарда бошед, пас ӯ ана дар ин ҷо пинҳон буд. аз миёни ин пойҳо пойи ростро пайдо кунед. Now for a break. ана ин пои рост аст. миёни расмҳои одаманкабут якеаш фарқ мекунад. лутфан одаманкабути фарқкунандаро ёбед. агар наёфта бошед, одаманкабути фарқкунанда ана ин буд. мо тақрибан ҳар шаб моҳро мебинем. аз миёни ин сайёраҳо моҳро пайдо кунед. Now for a break. агар моҳро пайдо накарда бошед, пас шаби шумо торик хоҳад шуд. аз ин расм логотип ё худ рамзи дурусти Apple-ро пайдо намоед.
рамзи дурусти Apple ана ин аст. ба донишмандон исбот лозим аст. агар шумо донишманд бошед бинандаи азиз, пас собит намоед ки ман дар куҷо қарор дорам. ба ана ин манзара, ба ана ин хоб ороишу саҳна шумо бо диққат таваҷҷӯҳ кунед ва бубинед ки ман дар кадом тарафаш қарор дорам. ба шумо 10 сония вақт дода мешавад. агар маро пайдо накарда бошед, ман дар ана ҳамин ҷо будам. на худ маро надида бошед. хуб, шуморо мебоист ки бо диққат таваҷҷӯҳ мекардед. мо чӣ кор кардем? мо наворо каме хира кардем, вале дар воқеъ ман дар экран ҷой доштам. бахши чиро мебинед манзури шумо карда мешавад. рафтем. бинандаҳои азиз, ба шумо якчанд расмҳоро пешниҳод менамоем. шумо бо диққат таваҷҷӯҳ кунед. баъзе аз ҷузъиёти расм нуҳуфтаву ниҳон аст. шуморо мебояд онҳоро пайдо кунед ва то кадом андоза кунҷкову закӣ буданатонро дар ин бахш исбот намоед.
бинандаи азиз, агар ба шумо се тангаи хуб якранга диҳанд ва миёни он се танга якеаш аз хуб металлаш аз оҳан асту дутои дигараш аз тилло, хуб ҳаҷм, шакл, ранг як аст. хуб шумо чӣ гуна аз миёни ду тангаи тилло як тангаи хуб намедонам оҳаниро пайдо мекунед? бо кадом шакл, бо кадом услуб шумо хуб фарқ мекунед ки кадоме аз ин тангаҳо ба истилоҳ қалбакӣ аст? хуб ман фикр мекунам ки дар сари шумо ҳар гуна фикру андешаҳо чарх зада истодааст. хуб шумо фикр кардан гиред, мо бахши муамморо пешниҳод мекунем. хуб дар ҷараёни бахши муаммо шумо огаҳ мешавед. дар рӯбарӯи шумо роғибони азиз се танга аст ва бояд гуфт ки яке аз ин тангаҳо қалбакист. шумо бо худ мизон доред. шуморо мебояд тангаи қалбакиро дар муддати 20 сония пайдо кунед. лутфан бигӯед ки кадом усулро бояд ба анҷом расонед. акнун ба ҷавоби дуруст таваҷҷӯҳ кунед. муаммои мо на чандон мушкил буд. ду тангаро дар мизон мегузоред. агар вазни онҳо баробар аст, пас тангаи боқимонда қалбакист ва агар вазни яке аз тангаҳо камӣ кард, пас он тангаи қалбакист. хеле сода буд, ҳамин тавр не? ҳавоборонак бояд ба ана ин симчӯби 10 метра боло барояд. он рӯзона 4 метр боло мебарояд ва шабона 3 метр поён мешавад. ҷонварак баромаданро субҳи душанбе оғоз кард. ба ақидаи шумо, бинандаи азиз, ҳавоборонак рӯзи чандшанбе ба марра мерасад. агар шумо аз риёзиёт бохабар бошеду ҳисобу китобро донед, пас ҳавоборонак шоми якшанбе ба марра мерасад. набира 14 сол дорад, бобо бошад 56. пас аз чанд сол синни бобо аз набира 2 маротиб зиёдтар мешавад. баъд аз 28 сол бобо 84 сола ва набира 42 сола мешаванд. бинандаҳои азиз, шумо 30 дақиқа вақти худро дар тамошо кардани барномаи бозӣ бо бинанда сарф кардед. хуб, шахсан ман дар рафти барнома эҳсос накардам ки чӣ гуна 30 дақиқа хуб сипарӣ гардед ва умедворам ки шумо ҳам пай набурдед. мақсади мо медонед дар чӣ аст? вақт хеле ва хеле зуд мегузарад. хуб сонияҳо, дақиқаҳо, соатҳо, рӯзҳо, моҳу, солҳо паси ҳам бо як тартиби муайян мегузаранд ва мо бояд ҳар як сонияро самаранок истифода барему қадр кунем. дар рӯзгору дар зиндагиятон ҳамеша саодатмандиву сарбаландиву пирӯзиро таманно дорем. бигзор дастархони шумо ҳамеша пурфайзу пурбаракат бошад. бинандаи азиз, то ин дам бо шумо будам Русиами Гоибзод бо шоу барномаи интеллектуалии бозӣ бо бинанда. ҳамеша ҳушманду зираку кунҷков бошед. хайр.
шоу барномаи бозӣ бо бинанда барои шумо